ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. Довталаб барои камарбанди UFC Умар Нурмагомедов гуфт ки барои чӣ чемпион Мераб Дувалишвили ин қадар хашмгин аст. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Мераб медонад ки дигар ҷангаваронро ӯ аниқ шикаст медиҳад. Абоман бошад ӯро муҳорибаи вазнин интизор аст ва барои ҳамин, барои боз ҳам зиёдтар камарбандро нигоҳ доштан, ӯ талаб кард ки ба ӯ рақиб Шон Омели ё ин ки Пётр Янро диҳанд. Ин шахсон барои ӯ рақиби осон мешаванд, амма не. Бо ман ӯ маҷбур мешавад ки ба чуқуриҳо дарояд. Бо ман ӯро шаби дароз интизор аст. Ман намегузорам ки ӯ текдаун гузаронад ва ман намегузорам ки ӯ маро дар назди сетка идора кунад, гуфтааст Нурмагомедов. Бояд гуфт ки муҳорибаи унвонӣ байни Мераб Дувалишвили ва Умар Нурмагомедов аллакай рӯзи 19 январ дар турнири UFC 311 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Тобовии ҷангори вазни сабуки UFC Ренато Майкано бо соҳиби камарбанди BMF Макс Холлоуэй ҷангидан мехоҳад. Медонед, ман бо шодӣ бо Макс Холлоуэй меҷангидам, махсусан ҳозир вақте ки Макс гуфт ки ба вазни мо мебарояд. Агар ки ӯ дар ҳақиқат дар вазни сабук баромад кардан хоҳад, мо бо ӯ метавонем ки муҳорибаи беҳтарин ташкил кунем, ки ин муҳориба ба ман имконият медиҳад ки соҳиби муҳорибаи унвонӣ шавам. Ғалаба дар муҳориба зидди Макс Холлоуэй ин кафолати он аст ки ба ту муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. Барои ҳамин муҳориба зидди Макс Холлоуэйро ман рад намекардам. Шояд ки баъди ғалабаи худ дар муҳорибаи дар пеш истода, ман ба Макс Холлоуэй визв медиҳам, гуфтааст Майкано. Хотиррасон мекунем ки Ренато Майкано муҳорибаи навбатии худро аллакай рӯзи 19 январ дар турнири UFC 311 мегузаронад ки рақиби ӯ Бенил Дариуш мешавад. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Майкано Дариушро тамоман ба назар намегирад ва ба пушти ӯ назар карда истодааст. дӯстон, чӣ гуна ки аз наворҳои гузаштаи мо медонед, ба Нурулло Алиев рақиби нав Ҷо Селекиро доданд ва биёед реаксияи ӯро дар анонси ин муҳориба мебинем ки ӯ чӣ навиштааст. ман меҳнат карда интизори занги телефонӣ будам ва ба мо занг заданд. Шартномаи муҳорибаро имзо карда равон кардем. Барои вазифаи худро иҷро кардан омодаем ва бо ҳамроҳии оила ва дастаи худ меравем, навиштааст Солеки. Ва дӯстон, ҳозир якчанд фактҳои ҷолибро оиди ин рақиб пешкашатон мекунем. Ҷо Солеки ва Нурулло Алиев дар як турнир баромад карда пайҳам ба муҳориба баромада буданд. Аввал Нурулло ба муҳориба баромада дар муҳориба зидди Рафаэл Альвес ғолиб шуд ва дарҳол баъди онҳо Ҷо Солеки баромад ва дар муҳориба зидди Карл Дитон бо тариқи усул ғолиб шуд. Баъдан Нурулло осеб гирифт ва то ҳол ба октагон набаромад. Ана Ҷо бошад дар ин муддат ду муҳориба гузаронид ва дар ҳардуяш шикаст хӯрд. Солеки гӯштингир аст, аниқтараш Ҷитсер ва 9 ғалабаи худро бо тариқи усул ба даст овардааст. мо муҳорибаи пурраи ӯро ки бори охир ғолиб шуда буд дар телеграм-канали худ гузоштем. Метавонед дар омада тамошо кунед. Ссилкаи телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. ва дӯстон, дар охир гуфтанием ки Янал Ашмос зарбазан буд. Ана Ҷо Солеки бошад Ҷитсер аст ва муҳорибаи ӯ зидди Нурулло муҳорибаи шавқовар хоҳад шуд. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.